Таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо азизон мекунем. Ман Шаълои Гулхоҷа ҳастам, дар хидмати шумо. Салом. Нахуст муруре хоҳем дошт ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 10 январ. Аз сангандозӣ то тирпаронӣ, таниши навбатӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон. Ҳар ду тараф мегӯянд, феълан вазъ зери назорат аст. Ҷон ва ҳуҷҷатҳояшонро наҷот доданд, аммо бесарпаноҳ монданд. Дар вилояти Москав манзили зисти муҳоҷирони тоҷик хокистар шуд. Ишқи ду ҳамсабақ дар Русия, пайвандони онҳоро дар Восеи Тоҷикистон ва Хоразми Ӯзбекистон хешу табор кард. Якдигарфаҳмӣ мекардем, ёрдам мекардем якдигаримона. Ман ки забони русӣ медонистам, ин маро бо ёрдам мекард. Оид ба Мақомоти тафтишотии Тоҷикистону Қирғизистон барои муайян кардани омилҳои муноқишаи нави марзӣ ва шахсияти гунаҳгорон пардохтанд. Шаби гузашта деҳаи Сомониёни Исфара ва Кӯктоши Бодканд боз ноором буд, чун гузашта тарафҳо дар сар задани муноқиша якдигарро гунаҳгор мекунанд. Сокинон аз такрори таниш дар хавотиранд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ тафсилот медиҳад. Мақомоти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон бо пахши изҳоротҳои ҷудогона ҳамдигарро дар сар задани ҳодиса гунаҳгор карданд. Мақомоти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон мегӯяд, як гурӯҳ аз шаҳрвандони Қирғизистон ба сӯи мошинҳои шаҳрвандони Тоҷикистон сангпартоӣ карданд. Аммо ҷониби Қирғизистон гуфт, афроди номаълум ба сӯи шаҳрвандони Қирғизистон оташ кушода, сипас дар қаламрави Тоҷикистон паноҳ бурданд. Дар изҳороти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон гуфта мешавад, ки шоми 9 январ гурӯҳи бузурги аз сокинони маҳаллаи Кӯктош, ки бо силоҳи шикорӣ мусаллаҳ буданд, ба гузаштани шаҳрвандони Тоҷикистон аз роҳи деҳаи Сомониён монеа эҷод карданд. Инчунин нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон гуфт, соатҳои тақрибан 4 субҳ аз тарафи Қирғизистон бо камони шикорӣ ба мошини шахсии корманди шӯъбаи корҳои дохили шаҳри Исфара Фарҳод Икромзода тирандозӣ шудааст. Аммо нерӯҳои марзбонии Қирғизистон ин иддаоро рад карда, дар изҳороти худ гуфтааст, шаҳрвандони Тоҷикистон мошинеро, ки дар маҳаллаи Кочокарин сангборон карданд, ин мошин аз Бодканд ба сӯи Кӯктош равон будааст ва шишаи пеши мошин шикаста шудааст. Ҷониби Қирғизистон мегӯяд, дар миёни шаҳрвандонаш осебдидаҳо ҳастанд ва шишаҳои мошинҳо шикаста шудаанд. Аммо дар бораи захмӣ шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин муноқишаи диншаба ҳанӯз хабари расмӣ пахш нашудааст. Ҳар ду тараф мегӯянд, феълан вазъ дар марз зери назорат аст. Як гурӯҳи тафтишотӣ аз ҳисоби мақомоти ҳар ду кишвар ба гуфтаи нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон муноқишаро таҳқиқ доранд ва омилони ин ҳодисаро муайян хоҳанд кард. Деҳаҳои Сомониёни Тоҷикистон ва Кӯктоши Қирғизистон канори ҳам ҷой гиранд ва аз минтақаҳои аломатгузорӣ нашудаи марз ба ҳисоб мераванд, ки сари ҳар чанд вақт миёни сокинони ҳар ду тараф барои обу замин ва ё чарогоҳ дигар сабабҳо баҳсҳо сар мезанад. Муноқишаҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар гузашта чандин кушта бар ҷой гузоштааст. Олимҷон Бобоев, раиси ҳамакнун собиқи ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон, ки охири моҳи декабр аз мақоми худ истеъфо дод, далели рафтанашро холӣ кардани ҷой барои ҷавонон унвон кард. Ӯ гуфт, бовар дорад, дар интихоботи қарибулвуқӯи парлумонӣ номзадҳо аз ин ҳизб пирӯз ва соҳиби курсӣ мешаванд. Сарвинози Рӯҳулло бо Олимҷон Бобоев, ки узви Кумитаи умури иқтисодӣ ва молия буд, суҳбат карда, нахуст назарашро дар бораи андозу пардохтҳо пурсид. Қарз агар шумо гирифта нишавед, барои истеҳсол пеш бурдан 26%. Нигоҳ кунед, истеҳсолоти воқеӣ аз 15 ана 20% зиёд фоиданокӣ надорад. Яъне фоизҳои мо воқеан баланд аст? Воқеан баланд аст, воқеан баланд аст. Ва назари шумо дар бораи қонуни пешво чи аст? Оё фикр намекунед, ки ин қонун давлатро меросӣ ё хонаводагӣ мекунад? Не, агар бинед, агар қонун дар муддати дар қайди ҳаёт будани ҷаноби олӣ ифода мекунад, яъне ки ин беохиру аз худашон ба дигарҳо мерос гузаштан нест. Инҳо фақат дар давраи ҳаёт будани худи ҷаноби олӣ амалӣ аст, берун аз он амалӣ нест. Шумо дар бораи равиши ислоҳоти иқтисодӣ дар кишвар гӯед. Масалан, бо ҳамин равише, ки ҳозир мо дорем, розӣ шуда метавонед? Не. Барои чӣ? Ислоҳоти иқтисодӣ бисёр душвор рафта истодааст. Якум, Вобаста ин душвор пешравиш вобаста ба сатҳи баланди коррупсия якум, дуюм сатҳи баланди андозҳо, сеюм таҳти таъсири мақомоти иҷроия қарор доштани судҳои ҳакамӣ, судҳои иқтисодӣ. Ин се омили асосӣ аст, ки рушди иқтисодия намемонад пеш равад. Ин чизҳо амалӣ кардааст. Ёдтон бошад, дафъаи гузашта паём шумо ҷаноби олӣ дар бораи коррупсия дар сатҳи поёнӣ зиёд шуданаш қайд кардем. Коррупсия бисёр сахт ҳаст. Бинобар соҳибкорӣ як андоза буғикра мешавад, пеш намеравад. Баъд ҳамин як ҳолати бисёр ногувори рейдерӣ ҳаст. Рейдер тасарруф кардан, тасарруф кардани моликияти як шахс аз тарафи шахси дигар. Ин чизам яъне дар мо ҳаст, дар мо ҳаст, дар мо ҳаст. Бинобар ҳамин ҳозир баъзе соҳибкорое ки ҳастанд, соҳибкорӣ хат мекунанд, меранд берун ба дигар ҷо. Масалан, баъзе соҳибкорон медонанд, ки масалан Қирғизистон монда рафтанд, баъзешон Хитой ба ҳатто рафта соҳибкорӣ доранд, Ҳиндустон ба соҳибкорӣ доранд, Россия кӯмак мекунад инҷа. Суҳбати муфассал бо Олимҷон Бобоевро метавонед дар Озодӣ видео тамошо кунед. Шоми дирӯз дар ноҳияи Долгопруднии вилояти Москав хобгоҳи 20 муҳоҷири тоҷик сӯхтаву хокистар шуд. Корбарони Озодӣ видео бо фиристодани навор гуфтанд, сӯхтор замоне сар зад, ки муҳоҷирон дар хона буданд. Ҳамаи онҳо наҷот ёфтанд. Сӯхтор дар маҷмӯъ 3 хонаро фаро гирифта, мошинҳои оташнишонӣ тақрибан дар 4 соат алангаро хомӯш карданд. 3 рӯзи пеш дар ноҳияи Раменскаи вилояти Москав низ иқоматгоҳи муваққатии муҳоҷирон оташ гирифта, 8 нафар ба ҳалокат расид. Бархе расонаҳои русӣ нахуст гуфтанд, қурбониҳо тоҷиканд, баъдан дақиқ шуд, ки шаҳрвандони Ветнам мебошанд. Гуфта мешавад, шароити номуносиби зисти муҳоҷирони корӣ дар Русия ва риоя нашудани меъёрҳои бехатарӣ дар ҷои кор ва макони зист бисёр вақт боис ба сар задани фоҷиа мегардад. Шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Нархи лимӯ, яке аз меваҳои серхаридор дар фасли сармо, дар бозорҳои Тоҷикистон тақрибан 50% арзон шудааст. Баъзе деҳқонон мегӯянд, аз чунин арзонӣ зарар дидаанд. Парвариши лимӯ сахт ва харҷи он дар гармхонаҳо зиёд аст. Ба қавли лимӯпарварон, одатан заҳмати онҳо аз ҳисоби даромад ҷуброн мешуд. Аксари мусоҳибони Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ дар бораи зарурати афзоиши содироти лимӯи тоҷикӣ ба хориҷ ҳарф мезананд. Афзоиши бесобиқаи ҳосили лимӯ нархи онро дар бозорҳои кишвар ба таври назаррас поён бурд. Агар соли қабл нархи 1 килограмми он аз 8 то 14 сомониро ташкил медод, ҳоло онро бо нархи аз 4 то 7 сомонӣ ёфтан мумкин аст. Масалан, ӯ сол 1 кило 2 кило мехарад, ин сол меояд 3 кило 4 кило мехарад. Коҳиши нархи лимӯ агар муштариёнро хурсанд карда бошад, деҳқонон аз чунин ранг гирифтани бозори он нигаронанд. Акбар аз ноҳияи Ҷайҳун маҳсулоташро ба бозори деҳқони Душанбе овардааст, то муштариёни бештар пайдо кунад. Ба таъкиди ӯ, парвариши лимӯ меҳнату хароҷоти зиёдро талаб мекунад ва дар сурати ба фурӯш нарафтани он деҳқонон дилсард мешаванд. Арзон шуд сол дигар ки завқ, шавқи, яъне парвариш сис мешавад ҳам, яъне ки бо дигар зироат ҳам мисол чикор мекунанд, аз қафои дигар зироат мешаванд, мисол барои парвариши дигар зироат. Ин деҳқон хостори он шудааст, ки бо зиёд гардидани ҳосили лимӯ бояд содироти он ба кишварҳои дигар афзоиш ва дуруст ба роҳ монда шавад, то даҳҳо тоннаи лимӯ дар сардхонаҳо вайрон нашаванд. Деҳқон дар чӣ хеле фикрш дар намеояд, мисол ки вай фикр мекунад, ки бозор меравам, мисол берунам содирот мешавад. Не ки фикри шахсӣ вақте ки ман меом, ҳамин бозорҳои вилоятҳо, бозорҳои ноҳияҳо дар тақсим мешавад, ба фикри ман ҳам халос. Бозори деҳқон аз маконҳоест, ки тоҷирону лимӯпарварон барои фурӯши ин меваҷот дар ин ҷо ҷамъ меоянд. Асосан дар ин макон маҳсулоти лимӯ аз манотиқи дурдасти кишвар оварда мешавад ва нисбат ба дигар бозорҳо нархаш арзонтар аст. Нисбати соли гузашта хеле нархш паст. Лимӯпарварон вазъи содироти лимӯро ба хориҷи кишвар ба таври кофӣ намеҳисобанд. Ғозиҷон Шодиев, лимӯпарвар аз ноҳияи Дарвоз, ба Душанбе омадааст ва дар ҷустуҷӯи шарикест, ки маҳсулоташро ба хориҷ содир кунад. Аз баъзе нафарҳое аст, ки аз сол ба соли дигар мемонад, ҳисобе ки содирот нест. Мана дафтарҳои кишоварзие ки ҳастанд, рости гап, бо деҳқоно ҳамкорӣ доранд, лекин ба ӯ ҳамкорие ки моро ба ӯ дараҷае мефурад, ки маҳсулоти моро мисол ба бозорҳои даркорӣ ё ки ба содирот нафар барои мо пайдо кунанд, дар ҳамин, рости гап, кӯмак сустар аст, камтар аст. Масъулини Вазорати кишоварзию хадамоти гумрук мегӯянд, содироти лимӯ ба кишварҳои хориҷ ба роҳ монда шудааст, аммо деҳқонон дар баробари коҳиши арзиши лимӯ аз дуруст роҳандозӣ нагардидани содироти он нигаронӣ мекунанд. Барномаро идома медиҳем. Дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои ҷилавгирӣ аз ҳамлаи гургҳо ба шикорчиён силоҳ доданд. Мақомоти вилоят гуфтанд, то имрӯз 28 сар гург безарар гардонида шудааст. Ҳамасола дар фасли зимистон ҳодисаҳои ҳамлаи гургон ба аҳолӣ ва чорвои онҳо сабт мешавад. Мақомот охири моҳи декабри соли гузашта хабар доданд, ки барои шикори гургҳо як гурӯҳи вижа таъсис ёфтааст. Ин гурӯҳ нерӯҳои зидди террористии Алфаи Кумитаи давлатии амнияти миллиро дар бар мегирад. Соли гузашта дар фасли зимистон бар асари ҳамлаи гургҳо дар ҷамоати Поршиневи ноҳияи Шуғнон 2 нафар ҷони худро аз даст доданд. Сокинон гуфтанд, гургон ҳамчунин ҳайвонҳои хонагии онҳоро мекушанд. Вақте дилҳо пайванд мешаванд, надонистани забон монеа нест. Дар мисоли қаҳрамонҳои гузориши навбатии мо, ки домод аз Тоҷикистон аст, арӯс аз Узбекистон. Аҳди садоқати ин ду ҷавон дар Русия ва дар ниҳоят издивоҷи онҳо дар ватан хонаводаҳояшонро дар ду тарафи марз бо ҳам наздик кард. Маҳмудҷон Раҳматзода низ дар тӯй шоди шарик буд ва гузориши ӯро дар тақдими Каюмарзиято тамошо мекунем. Ин тӯй муқаррарӣ аст, аммо бо он ки домоду арӯс аз ду кишвари мухталифанд, ғайриоддӣ ба назар мерасад. Абдуқаҳҳор Каримови 22сола аз ноҳияи Восеи Тоҷикистон арӯсаш Ирода Ахмедоваро аз шаҳри Хоразми Узбекистон пайдо кардааст. Фарзандам дар давлати Россия студент мехонад. Вақте шунидам, ки байни вай ва ҳамин духтар аз Узбекистон дӯстӣ пайдо шуда, ман ба ҷону дил вайро қабул кардам, ба телефон қабул кардам. Забони муошират дар ин тӯй русӣ буд, зеро оилаи домод забони узбекиро намедонанд ва арӯсу хонаводаашон ҳам бо тоҷикӣ суҳбат карда наметавонанд. Онҳо дар Донишгоҳи технологияи шаҳри Санкт Петербурги Русия таҳсил мекунанд ва маҳз омӯзиши забони русӣ сабаби шинос шудани ин ду ҷавон гардид. 2 сол хондам, соли сеюмаш қатъиян дар международный отдел шинос шудем. Ҳамон рӯз то ҳамин чиғот якдигар фаҳм мекардем, ёрдам мекардем якдигаримона. Ман ки забони русиро сис медонистам, ин маро бо ёрдам мекард. Оид ба дарс, оид ба чӣ майла ёрдам. Ҳамин хел оста якдигаримона наздик гирифтем. Арӯсу домод ва меҳмононро бо мошинҳои Узбекистон ба Восеъ оварданд. Дар марз ҳам мушкиле надоштанд. Наздикони домоду арӯс ин издивоҷи фарзандонашонро зоҳиран хеле ба хушӣ пазируфтаанд. Ман фикр намекардам, ки домодам аз Тоҷикистон хоҳад буд, аммо ҷавонон ҳамсафари зиндагии худро худашон интихоб мекунанд. Дӯстӣ бештар мешавад, дӯстии байни миллатҳо. Бо якдигар рафту омад мекунем. Наздикони арӯсу домод қабл аз баргузории маросими тӯй шеваҳои баргузории онро маслиҳат карданд. Тахмин мезаданд, ки дар расму таомули баргузории ин маросим шояд тафовутҳое вуҷуд дорад. Ҳамун чодаре ки чодари арӯсӣ мо мезанем, ино ҳам мезанам. Ҳамун пеш аз ҳама мо шир мебарорем, ино ҳам мебароранд. Ҳамаи ҳамун кӯдаке ки дар дасти домод арӯс метиҳем, мо ино ҳам мехиҳанд. Фақат ҳамин ё як чи фарқ дорад, ки ино ба ҷӯраҳои арӯс туҳфа медиҳанд. Дар мо давраи аввал буд, ҳозир нест ҳамин чиз. Пас аз нармиши муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон дар чанд соли ахир, издивоҷи шаҳрвандони ин ду кишвар асосан дар навоҳии марзӣ иттифоқ меафтод. Замони сардии муносибот ҳатто хонаводаҳое ҳам буданд, ки домоду арӯс дар ду тарафи марз монда буданд ва бо ҳам раво кардан наметавонистанд. Ва бино ба пажӯҳише, ки аз сӯи тарҳи Слушай Таҷикистони Бонки Ҷаҳонӣ таҳия ва нашр шуд, дар Тоҷикистон суръати коҳиши фақр кам шудааст ва сокинон дар соли 2019 худро бештар камбизоат эътироф карданд. Муаллифон мегӯянд, барои ба чунин хулоса расидан вазъи зиндагӣ ва некуаҳволии 1400 оила аз минтақаҳои Тоҷикистонро пурсиданд. Бино ба арзёбии Бонки Ҷаҳонӣ, аз 9 миллиону 100 ҳазор аҳолии Тоҷикистон беш аз 27%-аш камбизоатанд. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзро бо ҳамин матлаб поён мебарем. То мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав, шумо метавонед шабонарӯзӣ хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Агар хостед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, пас ба Озодӣ видео канали махсуси мо дар Ютуб биравед. Умедворам, 2 рӯзи истироҳати шумо хубу хотирмон мегузарад ва ман шуморо дар суҳбати навбатӣ мунтазир хоҳам буд. Худо нигаҳдор.